Салому алейкум. Ай, даст рост монай. Салому алейкум ба ҳама подписчикои Инстаграм. Дар рӯзи ҷумъаи муборак барои ҳаматон дуогӯ ҳастем ва ба нафароне, ки дар канали Ютубанд, ба онҳо ҳам дуогӯ ҳастем аз шаҳри Макка. Худованд ҳамаи шуморо ба рӯзҳои рӯзи ҷумъаи саиди ҷумъаи саиди ҷумъаи ки саиди ҷумъае, ки дар Макка аст, насиб гардонанд, ки ҳар одамро ин рӯз муяссар, одаме ки беҳтарин, яке аз одамҳое ки покдоман аст мегем, яъне рафтору кирдори хуб доранд ва меҳру муҳаббати зиёд нисбати якдигар доранд, Худованд насиб гардонад. Мо ҳам нисбати шумо меҳру муҳаббати зиёд дорем, дорем. Дар хонаи Худованд дуогӯи шумо ҳастем, ки Худованд шуморо ба ин ҷойҳои муқаддас бирасонад. Дуо мекунем, Худо бахшандаи меҳрубон кулли муъмини мусулмоне, ки дар рӯи ҷаҳон аст ва дар оянда, иншоаллоҳ, ба дунё меояд, мисли ман ҳамин тифле, ки шумо дида истодаед, ки дар вақти тифл буданаш, яъне дар вақти синни соли хурдииш, дар Макка дар пушти модараш аст. Худованд шуморам насиб гардонад. Омин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарон, боз гуфтаниам, ки Худованд ҳамаи мову шуморо ва ояндаи мову шуморо ба ҳамин хонаи Макка, хонаи Худованд насиб гардонад.